салом бинандагони гиромӣ, рӯз ба хайр. Шумо навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 5 ноябр аст ва соат ба вақти душанбе 11. ман Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то чанд дақиқаи дигар шуморо бо хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. нахуст сархати хабару гузоришҳои рӯз. мақомот гуфтанд миқдори дақиқи парвозҳои чартериро баъд аз ҳамоҳангӣ бо вазорати корҳои хориҷӣ ва ситоди ҷумҳуриявӣ муқобила бо коронавирус нашр хоҳанд кард. интихоботи президенти Амрико баргузор ва шумориши оро идома дорад. ягона мактаби духтарона дар Афғонистон, минтақаи зери тасарруфи Толибон. ҳамарӯза аз 5 то 6 парвози чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия анҷом хоҳад шуд ки ин кор бар уҳдаи ширкати ҳавопаймоии Somon Air вогузор шудааст. масъулини ин ширкат гуфтанд миқдори дақиқи парвозҳоро пас аз ҳамоҳангӣ бо вазорати корҳои хориҷа ва ситоди муқобила бо коронавирус дар Тоҷикистон нашр хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки рӯзи 31 октябр ва 1 ноябр ҳудуди 200 муҳоҷири тоҷик ки дар даст чиптаи ҳавопаймо доштанд натавонистанд аз фурудгоҳи Дамадидаваи Русия ба Душанбе парвоз кунанд. далели таъхир дар ин ду парвозро масъулини ширкат мушкили техникӣ унвон карданд. парвозҳои маъмулӣ миёни Тоҷикистону Русия аз охири моҳи марти имсол дар пайи густариши бемории коронавирус қатъ шуданд. то ин дам фақат тариқи рейсҳои чартерӣ афроди ниёзманд аз Русия ба Тоҷикистон оварда мешаванд. ҳарчанд мақомот парвозҳои чартериро ягона роҳи ҳал медонанд, аксари муҳоҷирон аз шеваи роҳ ёфтан ба парвозҳои чартерӣ ва инчунин нархи гарони билетҳо шикоят доранд. дар иёлоти муттаҳидаи Амрико ки рӯзи 3 ноябр интихоботи президентӣ баргузор шуд ва шумориши оро идома дорад, амалан пирӯзи ин маърака дар 44 иёлот муайян шудааст. дар 6 иёлати дигар ки пирӯзии интихоботро мушаххас мекунанд, ҳанӯз натиҷаи райдиҳӣ муайян нест. дар Аризона, Мичиган ва Невада номзади демократҳо Ҷо Байден аз президенти амалкунандаи Амрико Доналд Трамп пеш гузаштааст. Трамп дар Каролинаи Шимолӣ, Ҷорҷия ва Пенсилвания пешсаф аст. иҷрокунандаи вазифаи президент ва ҳамзамон сарвазири Қирғизистон Содир Ҷаборов дар суҳбат бо яке аз телевизионҳои маҳаллӣ гуфт, то рӯзи 14 ноябри соли равон аз мақоми худ истеъфо хоҳад дод. раиси ҳизби Қирғизистон Канатбек Исоев ва сиёсатшинос Бакит Бактаев ҳам 4 ноябр гуфтанд ки дар ин интихобот иштирок мекунанд. Комиссияи марказии интихоботи Қирғизистон то ҳол дархости 5 номзади пешбар Адахан Мадумаров, Назарбек Нишанов, Кубан Чороев ва Арсанбек Абдилев ва Бактур Асанаевро ба мақоми президенти он кишвар қабул кардааст. қарор аст интихоботи президентии Қирғизистон 10 январи соли 2021 баргузор шавад. ширкати давлатии барқи тоҷик далели маҳдудияти барқ дар баъзе манотиқи ин кишварро садама ба нерӯгоҳи барқи оби Норак унвон кард ки сабаби аз кор мондани турбинаи дуввуми ин нерӯгоҳ шудааст. сокинони аксар шаҳру ноҳияҳо ҳафтаи ахир аз қатъ шудани нерӯи барқ аз соати 8 субҳ то 16 шом шикоят карданд. қаблан ширкати барқи тоҷик хабар дода буд ки тавлиди барқ дар Тоҷикистон дар моҳҳои январ то сентябри имсол дар муқоиса бо як соли пеш 6% коҳиш ёфтааст ва ҳамчунин дар ин муддат содироти барқ аз Тоҷикистон ба хориҷ низ 43% коҳишро нишон медиҳад. маҳдудияти барқ дар Тоҷикистон пас аз 20 сол дар соли 2018 ба поён расид, аммо баҳори имсол аз сар гирифта шуд. ва ҳоло гузорише дорем аз ягона мактаби духтарона дар Афғонистон дар маҳалле зери тасарруфи Толибон. ин мактабро Маҳтоб Муҳаммадӣ мудирият мекунад. дар ин вилоят ки Толибон қисми бузурге аз онро дар даст доштанд, ӯ 20 сол барои таҳсили духтарон талош кардааст. инҷо маҷлиси суҳбгоҳии мактаби духтарона дар рӯстои Даҳоӣ дар вилояти хусти Афғонистон аст. дар рӯбарои духтарон хонумҷон Нурӣ мудири мактаб истодааст. او 20 سال است که برای تحصیل دختران مبارزه می‌برد. соли 2016 ҳукумат замин дод ва мо бо кӯмаки мардуми рӯсто мактаб сохтем ва ба ин ҷо кӯчидем. پیش از بنیاد مکتب خانم نوری در خانه‌اش به دختران درس می‌گفت و او تهدید هم کرده‌اند. در نزد خانه‌اش بام ترکیده است. شاگردان معلمه صنف را خودشان تشکیل کرده اند. دستم ندارم، میزینم ندارم.
мо на қолин доштем, на миз. рӯи фарш менишастем. тахтаи сиёҳе сохтем ва пули кондитсионерро ҳам худамон пардохтем. мушкилоти зиёде доштем. ҳоло ҳукумат ҳама чиро таъмин мекунад. мизу курсӣ, тахта ва бур дорем. дар вилояти урузгон ягона мактаби олии духтарона дар маркази вилоят шаҳри Таринкут аст. онро маҳтоб муҳаммадӣ мудирият мекунад. дар ин вилоят ки Толибон қисми бузурге аз онро дар даст доштанд, маҳтоб муҳаммадӣ 20 сол барои таҳсили духтарон талош кардааст. ҳамаи мо инҷо бо ҳиҷоби исломӣ меоем. ҳеҷ мушкиле нест. бародарони толиби мо мебинанд ки мо либоси исломӣ мепӯшем. мо дар инҷо мисли масҷиду мадрасаҳо ба донишҷӯён Қуръони Карим меомӯзем. мо ба онҳо ҳамчунин навиштану хонданро ёд медиҳем. мактаби хонум муҳаммадӣ ҳоло 900 донишҷӯ дорад. духтароне ки хатм кардаанд дар муассисаҳои ҳукумат кор мекунанд ва ё парастору муаллима шудаанд. пас аз хатми ин мактаб ман таҳсиламро идома додам, парасторӣ хондам. ҳоло метавонам ба дигар духтарон дар ин ҷо дарс гӯям. 7 сол аст ки дарс медиҳам. агар ба вилояти хуст баргардем, дар он ҷо теъдоди духтарони мактабхон дар деҳаи дархой аз 1000 нафар гузашта аст. об надорем. барои корҳои амалӣ компютер нест ки мо таҷриба омӯзем. бисёр хуб мешуд агар барои мо озмоишгоҳи илмӣ месохтанд. мақомоти вилоят ба хонумҷон Нурӣ ваъда доданд ки мактабашро бо таҷҳизоту муаллимон таъмин мекунанд. ӯ барои дониш додан ба духтарон бисёр монеаҳоро паси сар кардааст, вале муборизааш барои сармоягузории мактаб идома меёбад. ҷонибҳои даргир дар Озарбойҷону Арманистон рӯзи 4 ноябр дар бораи даргириҳои нав дар минтақаи ҷудоиталаби Қарабоғи кӯҳӣ хабар дода, ҳар тараф иддао кард, ки дар ҷанг даст боло мешавад. дар пайи 6 ҳафта даргириҳои нав дар минтақа ки 13 сола пеш ҳам шоҳиди ихтилофҳои мусаллаҳона ва марги ҳазорҳо нафар шудааст, Русия гуфт, ки бояд роҳи ба хатми даргириҳо водор кардани тарафҳо андешида шавад. вазорати дифои Озарбойҷон дар Боку гуфт, ки ҷангҳо бо шиддати мухталиф дар чанд шаҳри минтақаи атрофи Қарабоғи кӯҳӣ аз ҷумла Тартар, Ағдам ва Мартунӣ идома дорад. рӯзи 3 ноябр вазорати хориҷаи Арманистон нерӯҳои Озарбойҷонро дар он муттаҳам кард, ки муассисаҳои беҳдоштӣ ва мулкиро ҳадаф қарор медиҳанд. ҷониби Озарбойҷон ин иттиҳомотро рад кард, ки махсус зидди афроди мулкӣ оташ мекушоянд. қурби расмии сомонии пули миллии Тоҷикистон дар баробари доллари амрикоӣ коҳиш ёфтааст. рӯзи 3 ноябр дар бонкҳои Тоҷикистон $1 ба 10 сомониву 34 дирам баробар буд. рӯзи 4 ноябр ба 11 сомониву 30 дирам расид. Бонки миллии Тоҷикистон гуфт, ҳадафи ин тасмим аз ҷумла коҳиш додани фишорҳои қурбӣ аст. Бонки миллӣ арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 ноябр чунин таъин кардааст. ин буд чанд хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон, ки дар нашри имрӯзаи Навиди Бомдодӣ аз Радиои Озодӣ тақдими шумо кардем. тафсилоти аз ин ҳам бештари матлабҳои моро дар сомонаи Радиои Озодӣ хонед ва тамошо кунед. баъд аз чанд соати дигар ҳамкоронамон шуморо бо хабару гузоришҳои тоза ошно хоҳанд кард. саломат бошед ва моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ пайгирӣ кунед.